Салом дӯстон, дар ин видео аз сайти VK-Target дар кашлоки Payer пул мегузаронем. Ссилка барои регистрация кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Аз тарафи дасти чап боло дастаи хат нависаги амиро интихоб мекунем, вести средстворо интихоб мекунем. Аз тарафи дасти рост поён дар плюса интихоб мекунем. Пуломро метавонем бигирем дар кашлоки Яндекс, WebMoney, Kiwi, Payer, Advocash. ва ман Payer-ро интихоб мекунам. дар ҷое ки номер счёт Payer нависаги ҳаминҷа рақами Payer-мона менависем ва кашлоки Payer-ро мекушоем. аз тарафи дасти чап боло дар рақами Payer-мо нишондаги мекушоем амира, копировата интихоб мекунем. меоем бо дар сайти VK-Target дар инҷа ставид мекунем рақами Payer-мона, создать заявкуро интихоб мекунем. дар электронной почтаи мо сообщение рӯй кардагиай электронии почта монда ва ҳамон кода копироват мекунем, дар инҷа ставид мекунем. ин омад дар сообщение омад ай электронии почтам, электронии почтаро мекушоем, ставид этот код нависаги ҳамин кода копироват мекунем, меоем дар сайти VK-Target ва дар инҷа ҳамин кода ставид мекунем. создать заявкуро интихоб мекунем. бо як бори дигар пулина дар баланси ма гузаштаг на рассмотрение, яъне проверка дарафтесай 2024-03-23 соати 6:54:15 45 рубла 7 копеек. аждад мекунем ки кай пул дар баланси мо мегузарад. ма дар сообщение омад ай сайти VK-Target ва мекушоем электронии почтамона сообщениша. ваш выплата в размере 45 рубла 07 копеек, яъне ки 45 рубла 7 копеек дар баланси мо гузашт ай VK-Target дар ҳамин хел номерҳо. Payer каталогмона як бори дига мекушоем, проверка мекунем кани гузашта ё не ва баланси ма 262 рубл шида историяро интихоб мекунем. история якумгира мекушоем, 45 рубла 7 копеек дар баланси ма гузашта ва сообщение поёнгира мехонем @vktarget.ru. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.